Ассалому алайкум бародарони азиз, бародарои азиз, хуш омадем ба канали мошини фурӯшӣ, канала нав шудагем якум навра. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ҳар як нафаре ки моро тамошо мекунед, бародарои азиз, дар канали мо илтимос подписатсия кунед, лайк монед. Бародарои азиз, чӣ мошине ки маъқултон аст, тай комментара нависед, мо пайдо мекунем, кӯшиш мекунем пайдо кунем, баҳри шумо пешниҳод кунем. Як дона лайк камонед, шумо фақат подписатсияро фаромӯш накунед. Ора бо диққат тамошо кунед, мошинаи арзона баҳри шумо пешниҳод кардем. навори имрӯзаро оғоз мебахшем. Аз шумо боз хоҳиш мекунем, як касет ки меҳмони, аз шумо хоҳиш подписатсия кунед. Якум мошини фурӯшии Opel Astra F дар кузуфи караван, яъне универсал ки соли барош соли 1992, объем моторш 1.6, сӯзишвориш бензин ва газа. Коробка передачаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, вилояти Суғда. Нархи мошин 14,000 сомон ки ба рубли ҳозира бигардонем, ба курси ҳозира 84,000 мешавад. дар иҷа соҳиб мошин қайд карда бародаро ки ҳолати мошин хубай, налоги 1 сола дорад, мошин состоянияш хубай. Биён айбпешӣ бинем, савдо айбпешӣ мешавад. маълумотҳои муфассалтар дар рӯи экрани шумо ҳастад. касе ки хоҳишманди мошинхарӣ ин ҳолати мошина дидесен, занг бизанед, маълумоти муфассалтара дастрас кунед. хоб, мегзарем ба мошини навбатӣ бародарои азиз. ядонаи лайк камонед. мошини навбатии BMW тройка мебошад ки соли барориши соли 1992, объем моториш 1.8, сӯзишвориш бензини холия. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва коробка передачаи мошин бошад. механикаи мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад бародарои азиз ки нархи мошин 25,000 сомонии худмона ки 151,000 рубли русӣ ба курси ҳозира мешавад. ва бародарои азиз, соҳиби мошин қайд карда ки мошина состоянияш хубай. биёед ай наздикӣ бинед, ба талаботи ҳозира ҷавобгоҳ. рақамоша дар рӯи экран мондагиам бародарои азиз. касе ки хоҳишманди мошин маъқул шуда, метавонед занг бизанед, айбпешӣ барои қатъи суҳбат кунед. бародарои азиз, бисёртон меҳмонед дар канали мо нав шудагем. аз шумо хоҳиш мекунам ҳама подписатсия кунед, ядонаи лайк камонед. чӣ мошине ки мехоҳед навори оянда дар навори Pagani да бинед, дар комментария бинависед, мо ҳатман баҳри шумо пешниҳод мекунем. хоб, мегзарем ба мошини навбатӣ. мошини советская ВАЗ-2112 дар кузуфи хиҷбека, соли барориши соли 2006. объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. вано гуфта намона, коробка передачаш механикаи мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина соҳиби мошин 13,000 сомон гуфтаест ки 78,000 мешавад, бо савдо ҳам карда мешавад. ва дар ҷа қайд кардагае ки беҳуда занг назананд, состоянияи мошин хубай, ништиякай. хай дар суратан маълумай бародарои азиз. рақамоша мондагием дар рӯи экран. касе ки хоҳишманди рақамош дар занг зад, қатъиш ҳамсӯҳбат шавад, бо ягон савдои хубам карда мешавад. касе дамхери советскиҳо маъқулай бародарои азиз, чӣ намуд советски маъқулай, комментарияда бинависед. бародарои азиз, боз як мошини дигарро пешниҳодтон мекунем. як мошини советский мебошад, ВАЗ-2106 ки соли барориши соли 1997, объем моториш 0.6, сӯзишвориш ҳам бензин ҳам газа. коробка передачаи мошин механик мебошад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва мошин қарор дорад дар вилояти Суғ, аниқтар шаҳри Хуҷанда. 10,000 сомон гуфтаест ки ба қирби ҳозираи рубли русӣ 60,000 рубли русӣ мешавад. ва дар ҷа соҳиби мошин қайд карда ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, состоянияш беҳтарина, бозам савдо мешавад гуфтагӣ. рақамош дар рӯи экрани шумо ҳастанд, метавонед худи ҳозир дар тамос бироед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт намоед. хоб, бародарои азиз, навора давом метем. мошини навбатӣ Daewoo Nexi мебошад. бисёрё да ба фикрам ки маъқулай ва нақшам. соли 1995, объем моториш 1.6, сӯзишвориш ҳам бензин ҳам газ. коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва ин мошинам
дар вилояти Суғ қарор дорад. Кони бодом дар нехтараш 11000 сомон гуфтесаш ки 66000 рубли русӣ мешавад. Бардорои азиз, соҳиби мошин гуфтагия ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Nexia гарани 305 хубай. касе ки харидори аниқи биё бо ягон муомилаи тиган мешавад. хамош дар рӯи экрани шумо занг бизанед, аз худшон маълумотро дарёфт кунед. خب شهر بچه ها آخران ماشین فروشی وز 21 دهه سالی براروش سالی 2005 مای ابیا موتورش 1.6 سوژوارش بنزین خالی коробка передачаш бошад механикаи мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. айни ҳол бошад дар пойтахт дар шаҳри душанбе қарор дорад. 18000 сомонаш гуфтеса ки 109000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин қайд кардаи бардорӣ аст ки 1 сола документи пурра дорад. 4 баллони нахри 100%. фақат мешини ягон тин расход намекунӣ, ҳай мекуниш қайд кардаги. ами суратшан бинем бардорӣ аст, бо занг занед, бо суратҳои дигаршан равонтон мекунад дар WhatsApp. рақамош дар рӯи экрана, ҳар яктар метавонед занг бизанед, хатиш савдо кунед, муомила кунед ва маълумотҳои пурра айхчон дастрас кунед. бардорои гиромӣ қадар, ҳазор раҳмат барои дастгиритон то охира моро тамошо карден. ҳар як нафаре ки аз шумо хоҳиш мекунем моро тамошо мекунед, дар канали мо обуна шавед, як донаи лайка бимонед, подписатсия кунед. яъне чӣ мошинои маъқултон дар таги комментария нависед, мо ба пагара дар навори оянда шумода пешниҳод мекунем.